Ба идаваи намояндагони кумитаи дини Тоҷикистон, сабаби боздошти хабарнигор Далер Шарипов танҳо нашри китоби ахири ӯ нест. Мақомот ӯро ба барангехтани кинаву адовати милливу мазҳабӣ муттаҳам медонанд. Изҳороти расмии прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳама дар даст доред, гуфта шудааст, ки шаҳрванди мазкур дар давоми солҳои 2013 то 2019 зиёда аз 200 матлабу мақолаҳои дорои мазмуну муҳтавои экстремистиро нашр намудааст, ки ба барангехтани кинаву адовати дини мазҳабӣ ва тарғиби бартарии як қисми шаҳрвандон нисбат ба қисмати дигар аз нигоҳи мансубияти динӣ равона шудааст. Мақомоти додситонӣ гуфтанд, дар рисолаи Муҳаммад ва терроризм, ки ба қалами Далер Шарипов тааллуқ дорад, муҳтавои ифродгароӣ пайдо карданд. Далер Шариповро рӯзи 28 январ боздошт карданд ва ӯ бояд 2 моҳ то охири таҳқиқи парвандааш дар боздошт бимонад. Хонаводааш ва вакили дифои Далер Шарипов мегӯянд, ӯ ҳеҷ гуноҳе надорад ва иттиҳомот ҳам беасосанд. Боздошти Далер Шарипов яке аз хабарнигорони мунтақиди давлат дар пайи даъвату бозпурсӣ ва боздошти як гурӯҳ бо гумони узвият дар созмони Ихвонул-Муслимин сурат гирифт. Мақомот гуфтанд, то имрӯз 113 нафарро бо ин иттиҳом боздошт карданд ва даҳҳо нафарашон омӯзгорони донишгоҳҳо буданд. Се нафар даъват шуданд расман ва ҳар се аз омӯзгорони мо ҳанӯз алон дар ҳоли фаъолият ва дарс додан дар донишгоҳ. Хешовандонашон гуфтанд, онҳое ки бо иттиҳоми пайравӣ ва ё узвият дар созмони Ихвонул-Муслимин боздошт шуданд, афроди эътиқодманд ҳастанд ва ҷиноятӣ накарданд. Раиси кумитаи дин мегӯяд, онҳоро ба осонӣ шинохта намешавад. Ихвонӣ ин як ҳаракати сиёсӣ аст, бештар аз он ки як ҳаракати масалан як чизи динӣ бошад. Аз дини худи коршиносонам, онҳо ягон аломати зоҳирӣ надонанд. Аломати зоҳирӣ надонанд. که در کوچه مثلا نکسای اون رو شناخته تا حکومت تاجیکستان سالهای اخیر برای محدود کردن آزادی‌های دینی و تعقیب اعتقادمندان پیوسته مورد تنقید قرار گرفته است. حکومت میگوید هدفش فقط جلوگیری از گسترش افرادگرایی است، ولی به گفته حامیان حقوق مقامات با همین بهانه مخالفان منعقدان و دیگر اندیشان را سرکوب کرده و پس پنجره می‌اندازد.